бинои ҳукумати шаҳри Кӯлоб 1.5 сол боз дар таъмир аст ва кормандонаш дар ҳар идора иҷоранишинанд. мебоист таъмири ин бино дар баҳори имсол анҷом мешуд. масъулони идораи молияи шаҳр гуфтанд, барои саривақт таъмир шудани бино 1 млн 280 000 сомонӣ ҷудо шуда буд. аммо чӣ гуна харҷ шудани маблағро ҳоло тафтиш накардаанд. шумо аудит дорин, ҳами аудитотон ҳамиёра месанҷа, мебинанд шумо ки ҳами пул куҷоши. як ҳафта боз идораи шаҳрдориро муваққатан дар бинои Агроинвестбанк ҷой кардаанд. бо сабаби мушкили молиявӣ бонки мазкур кормандонашро ихтисор карда ҳамагӣ дар 2 утоқи бино ҷой гиранд. собиқ раҳбарияти ҳукумати Кӯлоб гуфта буданд, сохтмони бино кӯҳна аст ва аз нигоҳи беҳдоштӣ кор дар инҷо ғайриимкон шуда буд. дар зимистон хунукӣ, дар тобистон аз гармо кору фаъолияти дуруст карда наметонистанд. инқадар кайки ки дар унҷо пайдо шудагӣ буд, мебахшед, омада ба ҳамон ҷои кабинети дуюму сеюм чорум лағат кайк кирдагӣ буд. ман ки тозакор ҳастам, зебопарастӣ ҳаст, ин амалҳо бо сарвари давлатам дар ташрифашон мувофиқа шуд ва розигии худро дар таҷдиди ҳамин бино додам. баҳром иноятзода замоне ки раиси шаҳри Кӯлоб буд 8 июн дастгир шуд. мақомот гуфтанд, вай бо фасодкорӣ гумонбар аст. ҳоло маълум нест таъхир дар таъмири бинои ҳукумат ҳам бо амали собиқ раис раб мегирад ё не.